Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки бошад марамат рӯй кунем, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имзо навор аст Opel Hatchback, Opel Sedan, Opel Vectra бо нархҳои арзон, Mazda 6, Sechka ва Toyota Camry D ва VAZ 06 аст ки мошинои сарвист ки бо нархҳои бениҳоят арзон ва Daewoo Matiz ва дигар мошина аст ки бо нархҳои арзон бари шумо пешкаш мекунем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар курса дар видеои оянда ҷудо карда бари шумо пешкаш мекунем. Хоб курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 164 сомону 50 дирҳам бошад. навора сар мекунем, марамат рафтем, то охираш тамошо кунем. дӯстони азиз, барои шумо доруҳои гиёҳиро ба шумо тавсия метиҳем ки аз ширкати доруҳои дармон барои мардонагиро боқувват кардан, барои вазн гирифтан то 15 кило ва зиёдтар, барои одамои варзишгар ва одамое ки хоҳанд фарбе шудан, барои проститута, барои геморрой, барои киста ва ғайраҳо ва меноксидил барои риш баровардан ва мӯи сар рехтан ё ки баровардан ва дӯстони азиз дигар намуд доруҳо ҳастанд ки сустав, зону, буғумҳо барои бемориҳои дил ва кирм, одамоне ки кирм доранд. доруҳо ҳамаашон оригинал ҳастанд ки ба шумо тавсия метиҳем. ба кадоми шумо ки лозим аст марамат рақамҳо дар рӯи экран имо WhatsApp доранд. барои пӯсти бадан яъне ки ҳамаи намуд доруҳое ки оригинал ҳастанд ба шумо тавсия метиҳем. ба тамоми гӯшаҳои Россия доставка доранд ва инчунин ба Тоҷикистон ба Душанбе ҳам доставка доранд. агар хоҳен ба Душанбе ҳам равон мекунанд. кадом намуде ки барои чизе ки шумо мехоҳед ҳамон намуд дору доранд. барои мӯи сар, барои пӯсти бадан, барои фарбешавӣ, барои мардагиро боқувват кардан. мана рақамҳо аз номи канали мо гап занед, арзон ва скидкаи хуб мекунам. рақамҳои поёнбурда кор мекунад, прамои имо васа ва рақамҳои бологинам ҳарду рақамҳошро кор мекунад. ҳамаи намуд доруҳои оригинал аз ширкати доруҳои дармон ба шумо тавсия метиҳем ва аз номи канали мо гап занед, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. марамат. модарон ва хоҳарон, ҷои кор барои шумо дар Москва Подольск. кор фақат дузандагӣ аст ки барои модарон ва хоҳарон. ойликаш аз 50 000 рубл то 80 000 рубл аст ки рӯзои шанбебозор оддӣ хай хурду хӯрок дорад. ҷои хоб ҳастай, документоша кадам метиҳанд. кор фақат кори дузандагӣ аст ки хеле либосҳои широки барои занакҳои калон, барои кампирҳои хеле курта ва бурук медузанд. айни ҳол як 10 нафар уже кор кардед, 10 нафар кор кардесям, боз 4 нафари дигар одам дар кор аст, аз 2 то 4 нафара. кадоми шумо агар хоҳишманд ки бошед, роҳбаршон яъне роҳбари ҳамин ширкат, роҳбари ҳамин компания зан аст. кор фақат барои занҳо ва модару хоҳарон доранд. ин рақамҳо ҳастанд кор мекунанд ва дар рақамҳошон WhatsApp пайваст доранд. аз 2 то 4 нафар одам дар кор ки барои кори пастиянӣ. ойликшон ойлики хуб ҳастанд, хурду хӯрок доранд, ҷои хоб доранд ва документоша кадам метиҳанд. кадоми шумо ки хоҳишманд ки бошед, марамат дар WhatsAppшон нависед. ойлики хуб ягон маълумотҳои иловагӣ бошад, аз ҳамин рақамҳо марамат дар WhatsApp нависед ё ки дар рақамҳошон прамой занг занед. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якам мошини фурӯшии имрӯза ҳастад баъдро Opel Astra F ҳастад ки дар кузуфи Hatchback сайзтарини беҳтарин соли барои 1998 ҳастад ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотор 1.6 литри простои, коробка механика, ҳолати мошин бадром беҳтаринай. дута дарои пеш электропакет, ҳуҷҷатош 100% ҳуҷҷат дорад. баллон пачка, коробка нав астад, ҳолати мошин беҳтарин, хадавои кадагӣ, мошин бадром 4 дискаҳои рамашка, раднои краска ҳамаш ҳолаташ беҳтарин. мошин фақат дуруни шаҳр, дуруни Душанбе да гаштагаи хали ягон кори вазбин, такси қа гаштагӣ нест. мумкин мошин 100%. айни ҳол қарор дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 33 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хубам дорад. якум рақамҳо дар 902 дар ахирош 77 имо WhatsApp пайваст дорад ва дуюм рақамҳошо номери ва видео аст, инашам кор мекунад, ахирош 66. опшим ҳарду рақамҳошо кор мекунад. Opel Hatchback 98 сайзтарини беҳтарин бадрон ки электропакет ҳама чӣ дорад. мошин мега дар Душанбе поёни корвондай 33 мега бо муомила дорад, не ки алиш умуман намешавад, то қасуми холӣ арзон мекунанд. ина дӯстон аз мошинчаи берасхуд кадом шумо агар харидор ки бошед, марамат занг занед, бештар маълумотша аз соҳибашон гирен.
кадом намуд реклама дошта бошад хонаи заминаи квартираи мошинаи маромат пешкаш кунем мо дар видеои оянда фурӯши яъне фурӯшда мегузорем. мегзарем ба деи мошини фурӯшӣ Mazda 6 Badron соли барои 2002 солае ки сӯйшуриш бензини хӯлияи авбио мотораш 1.816 коробкаш механика ҳолати мошини Badron беҳтарин аст. мошин яксола ҳуҷҷат дорад, хадавои кадагӣ, салон тоза, кондитсионер, электропакет, моторуш Badron азиз ҳолаташ беҳтарин аст. хоб 4 диска дорад, хай балон чӣ хеле гуфтум нав аст, ҳолати кория ва раднои краскаи мошин хеле ки дасти як одамда гаштесай. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи восеъ ва фурӯхта мешавад бо нархи 36500 бо арзонтар мешавад ки 36500 сомонӣ кадоме ки наличӣ мехарад арзонтар муомила дорад. ё ки агар мошинои коробкаш автомат бошад мега мошинои сосарак алиш мекунем хай дигаршам маслиҳат мекунад то ка ба мошинои коробкаш автомат боша алишам мекунам. агар шумо сумката гирем маромат ина занг занед рақамошон мегафон аст ва дар рақамошонам ҳам имо ҳам ватсап ҳардуш пайваст аст, боз муомила ва савдои хуб дорад. дӯстони азиз, ҳамин лайкҳоро мезанед, дареғ намедорем барои миннатҳои мо ва кадомтон агар кадом маркаи мошине ки мехаред дар комментария нависен, ман агар ёфтам якум шуда шумода пешкаш мекунам. навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Opel Astra F Badron дар кузофи седан соли барои 1997 аст ки сӯйшуриш бензини хӯлияи газ надорад. Абиём мотор 1.6 литраи коробка механика ҳолати мошини Badron беҳтарин аст. мошин мега ягон камбудӣ надорад. яксола ҳуҷҷат дорад, ҳолаташ беҳтарин, хадавои кадагӣ, дута балони пеш пачка, дута балони ахир мегад як 70-80%. салон тоза, раднои краска, балон нав, ҳуҷҷат ҳамаш қоидавӣ. 97 сола мошинча мегад тоза гаштагӣ аст. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара ва фурӯхта мешавад бо нархи 40000 сомонӣ ки боз кадоме ки мегирад арзонтар ва муомилаи хубам дорад. ин ҳамин рақамҳои мегафон тоҷикистон позитсияни кор мекунад ба кадоми шумо ки лозим аст маромат дигар маълумотҳои пурраша гирем. мошина мегад дар ҳама ҷош мегад ҷавоб мегӯ, мошинча мегад ҳолаташ как надай. одамони харидор да савдо ва муомила мешавад. дӯстони азиз, агар ин мошин ба шумо ки маъқул бошад маромат занг зада бо қатишон савдо кунед. лайкҳоро фаромӯш насозед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшии навбатӣ аст Badron Daewoo Matiz аст ки светои мокри асфалт соли барои 1999 аст ки сӯйшуриш бензини хӯлия аст. абиё мотор мега экономни простой 0.4 литраи коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Badron хай мошини сода аст, мумкин ягрӯз хеле сарапина дошта боша. мошин мега ҳуҷҷатам дорад, не ки нагуфтиян чанқа ҳуҷҷат дорад мегад, сайзиянаш хуб аст, салон тоза, раднои краска, балоншам ҳолати корӣ, обши мошин нахаду. нархшам мега 15000 сомонӣ мегем бо арзонтар мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахта. дар комментария Badron бисёр хоҳиш карданд ки Daewoo Matiz монем сайзиянои созтарак арзонтар, ина баъди шумо ина нархшам арзон аст, бо ҳаминам савдо мекунам. кадомтон ки мехаред маромат дигар маълумотча аз соҳибашон гирем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Opel Astra F Badron дар кузофи седан бояд тайга нархҳои арзон ки светои вишнови хай сайзиянои боли мени. соли барои 1994 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекард. мотор 1.6 литраи коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин Badron раднои краска мехелай калпак балонош хай средняй, салоншам тоза, мошин фақат мега дар ҳолати кория, не ки хай камбудиша нагуфтиян. нархш арзон аст ки мумкин ки мошин ҳолаташ средни боша, фақат ҳолати хуб да. мошин айни ҳол дар ноҳияи вахш ва фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ Badron ки хай муомилаша хатон қатиш гап мезанем. рақамҳоша рақамҳои тисел кор мекунад. агар ин мошин савдо нашуда боша метавонед ки шумо савдо када гирен. алиш умуман намешавад, то қасуми холӣ намедонам ки чанд ха арзон мекунад, иша харидорои аниқ худаш муомила кунад, яъне ки аниқ кунад. дӯстони азиз, кадомтон агар мошини фурӯшӣ дошта бошед, хоҳем ки дар канали мо фурӯш намондан маромат сурат маълумотро роӣ кунем, мо инам ки рекламада мегузорем. навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A Badron навхали сайзияни соли барои 1989 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 1.8 литраи коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
мошини бадро мотор ҷага 8 литра светш теребириста мошин мегад ҳолаташ шудааста хай кадоме ки мегирай на рақамошон мега билайн мошин нархи мошин 10000 сомонӣ аст ва мошин қарода дар шаҳри бухтар ягон мошини дигар мошо мегад алиш мекунем мошини яъне ки алиши ҳам аст ҳам фурӯшӣ кадоми сумка дагира 10000 сомонӣ кадоме ки алиш мекунад ба ягон мошин яъне ки пешкаш кунем рақамошон билайн мошин дар шаҳри бухтар 10000 сомонӣ яъне ки дигар маълумотҳои пурра надорад дӯстони азиз кадомто ки мехарем маълумотҳои аниқ ва пурраша аз рақамошон гирем мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ ваз 21006 астаи бадро мошинои советский ки мушсветҳои сафед соли барои 1993 астае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ҳуҷҷатҳои мошин мегад то моҳи декабр ҳастае аккумулятораш мегад пачкаи мотор мега нав кардагӣ 100%. Мошин мега масъала намехад кузуфаш не ки камтара кор дорад. Кузуф камтар кор дошта дигар маҷош 100% радной краска. Балон нав хоб ҳуҷҷат дорад. Нархи мошина мега 6000 сомонӣ мегем бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷабор Расул тарафи Хуҷанд мешавад ва нархаш 6000 сомонӣ бадрон бо амирам муомила мекунад. Кадоми шумо гар тараф рафта тонен агар дар ҳам тараф бошед рақамошон рақами вавилон позитсияни кор мекунад метавонем маълумоти бештараш гирем мошин бо арзонам мешида мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ Toyota Camry D астаи бадрон яъне американка соли барои 2008 соле ки мошинам полни худ 2011 кадагиан мошин мегад хоб амихи сайстаниш созае бензин газ кор мекунад мабио мотораш 2.4 литраи коробка автомата сайстияни мошин бадрон беҳтаринае кожни салон мошин американка 2011 кадаги мошин мегад балон нав салон тоза кондитсионер электропакет мошин хай нахадвае нархи мошин мегад 90000 сомонӣ аст камтар бо арзон мешавад бисёри бад не одамое ки агар 10000 арзон кадани бошад мегад хубуш занг назанане ки 10000 арзон намешавад аниқ муомила мешавад не ки бисёри бад не мошина 2011 кадаги дорад мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе 90000 сомонӣ боз муомила дорад кадоми шумо агар харидори аниқ бошад рақамошо мегафон аста кор мекунад марамат дигар маълумотҳои пурраша гирем дӯстони азиз шумо дам агар мошинои фурӯшӣ хона замин квартира ягон техника ягон маҳсул ягон дигар намуд реклама чизе ки бошад марамат пешкаш кунем мо фурӯш дар рекламада мегузорем дар имрӯза наварам мошини фурӯшӣ буд то видеои оянда